адабиёт сиришти маънавии ҷомеаро фазлу камол мебахшад. наслҳои ҷавонро дар роҳияи дӯст доштани ватан, худшиносӣ ва саҳм гузоштан дар ободиҳо талқин месозад. шахсро некбину некирода ва иродати некмандеширо илқо медорад. ба инсон шинохти зиннати зиндагиро дар муҳити хеш созгор месозад, ки кас оянда ва имрӯзу гузаштаро дӯст медорад. хонандаи сершумори адабиёти муосири тоҷик аз ашъори баландмазмуни шоирии халқии Тоҷикистон Муҳаммад Ғоиб ватанро бо рангу муҳтавои рангину дилангез мешиносад. шоири маъруфи миллат Муҳаммад Ғоиб ба адабиёти тоҷик ҳамчун шоири навовар ворид гардида, асарҳои ӯ пайҳам тақдими хонанда гардиданд. ӯ муаллифи беш аз 40 асар «Турнаҳо», «Роҳи деҳа», «Фарёди ёдҳо», «Меҳри гиёҳ», «Хоки ватан», «Гаҳвари меҳр», «Нури дида», «Боми сипеҳр», «Гумгашта пайдо», «Роҳи каҳкашон», «Сад ғазал», «Поси ошноӣ», «Парчами нанг», «Девон», «Каъбаи дил», «Баҳои ҷон», «Подош», «Тоҷикистон ватани Наврӯз аст» мебошад. ба ашъори шоири маҳбуб хурду калони мамлакат ошноии зиёд доранд ва ҳар як китоби тозанашри ӯ барои дӯстдорони адабиёт армуғони маънавӣ мебошад. шоми эҷодии шоири халқии Тоҷикистон Муҳаммад Ғоиб як чорабинии идона, ҳамоиши бо ҳамоии аҳли адабу фарҳанг ва дӯстдорони адиб гардида, лаҳзаҳои басо хотирмони хеле зиёд дошт. шоир дар назди ҳозирин ашъори тоза таълифи худро қироат намуданд, ки саршори маъниҳои зиндагӣ, қадр намудани ватан, дӯст доштани он ва таҳкими арзишҳои волои ватандорӣ буд. шоири халқии Тоҷикистон Муҳаммад Ғоиб сермаҳсултарин адибони муосири тоҷик ба шумор рафта, дар ҳама жанрҳои адабӣ шурӯъ аз ашъори кӯдакона, қисса, ҳикоя, ғазалу мухаммас, рубоӣ, драма, повесту роман ва филмномаҳо бо маҳорати баланд ва беҳамто, ҳамчун адиби дилошно, тасвиргаро, осори басо мондагор офаридааст. бахшида ба истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон маҳфили эҷодии устод шоири ватансаро устод Муҳаммад Ғоиб, барандаи ҷоизаи давлатӣ ба номи Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ, барандаи ҷоизаи Чингиз Айтматов доир гардида истодааст, ки ин чорабинӣ, ин маҳфили адабие, ки яъне ки шоми эҷодии устод Муҳаммад Ғоиб дар як фазои бисёр ҳам хуби танинандози истиқлоли ватан, ки дар арафаи таҷлил аз ҷашни мелоди ватан қарор дорем, истиқлолияти давлатӣ, ки дар тараннуми ашъори устод Муҳаммад Ғоиб ҳама чакома аз ватану ватандорӣ гуфта шудааст. бисёр ҳам дар ҷаҳони маънавии ҳар як нафаре ки дар ин ҷо иштирок мекунад нақши бисёр ҳам бориз мегузарад. аз рӯи драмаҳои Шоҳи Ҳамадон, Мири Кабир, Имоми Аъзам, Арвоҳзада, Зиндамаргон, Волидони беворис, театрҳои касбии ҷумҳурӣ, намоишномаҳои ҷолиб ва аз рӯи филмномаҳои Гумгашта пайдо, Пуштаи хандақпеш, Ҳасрати дидор, Вафодори шоири халқии Тоҷикистон Муҳаммад Ғоиб дар муассисаи давлатии Тоҷикфилм филмҳои бадеӣ таҳия карда шуданд. дар шоми эҷодии Меҳри ватан ҳунармандони ҷумҳурӣ аз ашъори шоир суруду порчаҳои адабии театрӣ пешниҳод намуданд, ки ба ҳозирин басописанд омад. ашъори баландпоя ва дилангези шоири халқии Тоҷикистон Муҳаммад Ғоиб бо забонҳои зиёди дунё интишор гардида, ба шеъру ғазалҳои ӯ ҳунармандони маъруфи мамлакат, ҷумҳурии Ӯзбекистон, Афғонистон ва дигар кишварҳо оҳанг баста бо маҳорати баланд сароиданд, ки дар маҳфилу чорабиниҳои сатҳи гуногун пешниҳод мешаванд.